давоми гуфтори саргузашти ҳотами той. Сафари сеюм, қисми дуюм. қатъи манзилу таи мароҳил карда, ҳотам ба ҷое расида дид, ки шаҳри азиме. девори қалъаи он сар ба фалак кашида, хандақи амиқ ба гирдугирди ӯ кандаанд ва мардумони он ҳемаи бисёреро оташ карда нишастаанд. ҳотам дар дил гуфт: сабаби инро бояд пурсид. наздики он қалъа рафта гуфт: эй ёрон, сабаби ин ҳама оташ кардан дар чист? он мардумон гуфтанд: эй ҷавон, балои азиме меояд ва ӯ аз оташ метарсад ва ило ҳамаи моёнро харобу нобуд мекунад. ҳотам гуфт: чӣ қисм балост? он мардумон дарҳол сурати он балоро кашида ба ҳотам нишон доданд. ҳотам дида шинохт ва гуфт: ин балоро саҳмнок мегӯянд. 8 по дораду 7 сар. як сари ӯ ба монанди фил аст ва 6 сари дигари ӯ ба монанди сари шер аст ва он саре ки ба монанди фил аст дар миёна аст ва 3 чашм дорад. ва боз гуфт: эй мардумон, хотири худҳоро ҷамъ доред, имшаб ин балоро ман аз сари шумоён дур хоҳам кард, валекин тиру камони боқуввате маро бояд бидиҳед. дарҳол чунин карданд. ҳотам тиру камонро ба даст гирифта мунтазири шаб шуда истод. чун рӯз гузашт, шаб бар сари чанг даромад. посе аз он гузашта буд, ки ҷонвари саҳмнок бо ҳазорон шуру ғавғо қариб расида омад. баъд аз соате ба ҳар тараф медавид. садои фил ва ғавғои шер аз даҳонҳои хеш мебаровард. аз ҳамаи мардумони шаҳр фарёду афғон баромад. ҳамаи эшон аз тарси он ҷонвар ҳамчун кӯраи симоб дар ларза даромаданд. ҳотам тирро дар чилаи камон пайваста аз миёнаи ду чашми ӯ чунон зад, ки наъраи муҳиб аз ҷигар бароварда бар замин афтод. аз зери наъраи он замину замон ва макину макон ҳамчун барги бедон дар ларза даромаданд. баъд аз соате он ҷонвар аз ҷои худ бархост ва даргурез шуда ба ҷониби биёбон ба дар рафт. ҳотам низ ба шаҳр даромад ва бо мардумон мулоқот кард. мардумон гуфтанд: эй ҷавон, аз ин бало ту чӣ гуна халос шудӣ? ҳотам гуфт: эй мардумон, агар бовар надоред, ҳамаи шумоён баромада бар болои бом хоб равед. агар шаб наояд, донед, ки сухани ман рост аст. мардумон ҳамчунон карданд. ҳамаи шаб гузашта он бало наёмад. алаҳсабоҳ ҳамаи мардумон омада дар зери қадами ҳотам афтоданд ва зари бисёр оварда ба ҳотам доданд. андак аз он зарҳо гирифта боқии онро ба мискинон ва муҳтоҷон бахшид ва бо эшон видо карда ба ҷониби мозандарон раҳсипор шуд ва дар айни роҳ гаштан ба ҷое расида дид, ки як мори сиёҳ ва як мори сафед ҷанг карда истоданд. тамошокунон наздики он морон расида биистод. не мори сиёҳро зафар ва не мори сафедро хатар. баъд аз соате ҳотам бонг бар морон зада гуфт: эй морон, чаро ҷанг мекунед? мори сафед гуфт: эй одамизод, ин падари маро кушта буд. мехоҳам, ки хуни падари худро аз ин ситонам. мори сиёҳ гуфт: ин хӯроки ман аст. мехоҳам, ки кушта бихӯрам. ҳотам гуфт:
ای ماری سیاه، این را بگذار، من خود را به جای او میدهم، هر چی خواهی بکن. ماران این سخن را از حاتم شنیده از جنگ باز ایستادند. در حال ماری سیاه گفت: ای آدمیزاد، باید که گوشت خود را به من بدهی و به وعده خود وفا نمایی تا اینکه از آتش گرسنگی خلاص یابم. حاتم گفت: از کجای بدن من میخواهی؟ مار جواب داد: از رخساره خود بده. در حال خنجر از نیام برآورده حاتم میخواست که بر رخساره خود تیغ راند. ماری سیاه گفت: باش ای آدمیزاد، مایان از برای آزمایش حیلت کرده چونین و چونان گفته بودیم. آفرین باد بر همت و بر سخاوت تو. حاتم متحیر شده جواب داد: ای مخلوقان، این چی سیر است؟ ماری سیاه گفت: ای برنو، مایان از قوم حبشیم و پدر این را کشته بودم و به خواهرش عاشق شده. میخواهم که این را نیز کشته خواهرش را بگیرم. حاتم گفت: هر دو از یک جنس بوده اید، چرا خواهر خود را به ماری سیاه نمیدهی؟ ماری سفید جواب داد: ای عزیز، این هم خواهر دارد، بر من بدهد. من نیز در این حال خواهر خود را به او میدهم. حاتم گفت: صلاح همین است که خواهران خودها را به یکدیگر بدهید، در میان شما دوستی پدید خواهد آمد. ماری سیاه گفت: پدر من زنده است، به رخصت پدر این کار را نمیتوانم کرد. حاتم گفت: مرا در نزد پدر خود ببر و من او را راضی خواهم کرد. ماری سیاه حاتم را گرفته روان شد. چند مسافت راه گشته به جای رسیده دید که شهری عظیمی. مار گفت: ای بزرگ، تو فلان محله را پرسیده در خانه پدر من بروی و من به جای دیگر خواهم رفت. حاتم گفت: خوب است. و از مار جدا شده در نزد پدر او رفت و نام پدر او را خورجین میگفتند و او پادشاه جنیان بود. حاتم را دیده پرسید که ای آدمیزاد، تو را در این شهر چی کار است؟ حاتم گفت: ای شاه، برای نیکی آمدم. شاه باز پرسید: آدمیزاد به جنیان چگونه نیکی میکنند که کار ایشان همیشه جنگ و عداوت است؟ حاتم گفت: من چنین نخواهم کرد. خورجین باز پرسید: بگو با چی آمده ای؟ حاتم جواب داد: ای شاه، تو را پسری بوده، از او درکاری داری یا نه؟ خورجین گفت: در دنیا مرا یک پسر است، به او زندگی نتوانم کرد. حاتم گفت: ای شاه، چنین باشد باید که گفته مرا قبول نمایی و الا کدام از روز کشته خواهد شد پسرت. در حال خورجین دست حاتم را گرفته در نزد خود بنشاند و گفت: ای آدمیزاد، رحمت بر پدر و مادر تو باد که مرا از احوال پسر خویش آگاه گرداندی. اکنون بگو که چی حکایت است؟ حاتم گفت: ای شاه، پسر تو پدر جین را کشته است و پسر او در پی کشتن پسرت گشته است و هر دوی آنها در جنگ بودند که رسیده آنها را از جنگ جدا کرده با مصلحت کار ایشان آمدم. بیا گفته مرا قبول بکن، دختر خود را به پسر مقتول پسرت بده و خواهر او را به پسر خود بگیر و الا قصاص و عداوت از میان ایشان مادام الحیات برطرف نخواهد شد. خورجین از این گفته حاتم ذوق عجیبی کرده تحسین و آفرین کرد. در حال همه جنان عالم را جمع کرده با چندین شادی هر دو دختر را به خواستگاران ایشان داده صلح عجیبی در میان آنها واقع گردانیدند.
баъд аз он хурҷин гуфт: эй одамизод, барои ин некият талаб аз ман чӣ мехоҳӣ? ҳотам гуфт: эй шоҳ, ман ин корҳоро ба ризои Аллоҳ кардаам. барои некӣ аз касе чизе нахоҳам гирифт. хурҷин гуфт: эй азиз, донистам ки аз касе чизе намегирӣ. боре ин асову муҳраи маро бигир, шояд ки дар ҷое туро ба кор ояд. хусусан дар пиёдагардӣ хизмати аспро хоҳад кард. хосияти ин муҳра зиёд бисёр аст. аввал он ки ба дорандаи ин муҳра заҳри мор таъсир намекунад. дуввум он ки сӯзиши оташ таъсир намекунад. сеюм, дорандаи ин ба дарьё ғарқ намешавад. чаҳорум, он ки сеҳри соҳирон ва макри маккорон таъсир нахоҳад кард. ва панҷум, бар болои дарьё агар андозӣ, пул мешавад, яъне кӯпрук. хусусан заҳри мори сурх низ таъсир намерасонад. вай боз илова кард: эй одамизод, ҳангоме ки мори сурху сафед ва сиёҳу сабз дар назари ту дароянд, бояд ки ин муҳраро ба даҳони худ бигирӣ. ҳеҷ осебе ва захме аз онҳо бар ту нахоҳад расид. шашум он ки ба даҳони худ дорӣ, ташнагӣ аз ту дур хоҳад шуд. алқисса ҳотам асову муҳраро аз шоҳи ҷинон гирифта ба ҷониби мозандарон равона шуд. баъд аз чанд вақт ба ҷое расида дид ки дарёи азиме мавҷзанон меравад ва садои мавҷу ғӯриши он сардосари биёбонро гирифта буд. ҳотам ҳайрон шуда ба ҳар тараф медавид ва илоҷи гузаштан намеёфт. ногоҳ ба хотираш асои хурҷин расид. дарҳол асои хурҷинро бар болои дарьё андохт ва бар миёни он савор шуда мерафт. ҳангоме ки дар миёнаи дарьё расид, аз зери дарьё наҳанги азиме пайдо шуда, ҳотамро бо он асо фурӯ бурд ва дар зери дарьё даркашид. миқдори 7 фарсанг роҳ рафта дар ҷое расид ва он замон ҳотамро аз шиками худ берун карда дар он ҷо гузошт ва гуфт: эй одамизод, туро дар ин ҷо аз барои ин овардам ки ба доди ман бирасӣ. ҳотам гуфт: эй махлуқ, туро чӣ матлаб аст? наҳанг гуфт: ин ҷо макони ман буд. муддатест ки ин маконро саратон ном наҳанге аз ман ба зулму ҷабр гирифтааст. бояд ки ин маконро аз он бедодгар гирифта ба ман бидиҳӣ ва зулми ӯро аз сари ман дур кунӣ. ҳотам гуфт: эй махлуқ, магар зури ту ба ӯ намерасад? наҳанг ҷавоб дод: агар хоҳад ки маро нобуд созад, дар миёни миқроз гирифта ду пора мекунад. ҳотам гуфт: ӯ дар куҷост? наҳанг гуфт: барои озуқа рафта ҳамин замон хоҳад омад. дар ин гуфтугӯ буданд ки он наҳанги саратон расида омад ва наҳанги соҳиби макон гурехта дар ҷое пинҳон шуд. ҳотам дид ки ду дандони ӯ ба монанди миқроз ва чун манораи сар ба фалак кашида дароз аст. агар кӯҳи оҳанро дар зери он дандонҳо гирад, ҳамчун тутиё гард гард хоҳад шуд. ҳотам гуфт: ҳақ ба ҷониби он бечора будааст. тарсу ваҳме дар дили ҳотам пайдо шуд ва гуфт: илоҳо, маро аз ин балои зердастӣ наҷот деҳ. дарҳол ҳотам асои хурҷинро ба ҷониби он дароз кард ва он наҳанг он асоро дида истода шуд. ҳотам ба ҷониби саратон нигоҳе карда гуфт: эй махлуқ, чаро соҳиби ин маконро ранҷонида аз макони худ берун кардаӣ? наҳанги бузург гуфт:
эй ҷавони бузург, ману ӯ ба ин макон шарикем ва ӯро чӣ лозим ки ин ҳама мубоҳиса кунад? ҳотам гуфт: эй махлуқ, ману ту аз офариниши худоем. худой кай раво дорад ки махлуқ ба махлуқ зарар расонад? магар туро тарсе аз худо нест ки ватан аз он бечора ситонида ӯро бадарға кардаӣ? саратон гуфт: алҳол ба хотири ту бигузоштам, баъд аз ин замон туро аз куҷо хоҳад ёфт? пас ӯро дар даруни ин дарё будан аст ва моро бо ӯ кор аст. ҳотам гуфт: эй саратон, магар ту муфсид ва золимӣ ва аз тарси худо дар дил ҳеҷ надорӣ? биё ба хубии хуб аз баҳри ин макон гузар ва ило туро ба ҳамин асо зада дар барзахи дузах ҷо хоҳам кард. он наҳанг гуфт: аз ин макон нахоҳам рафт. ва инро гуфта ба ҷониби ҳотам хез кард ва мехост ки дар миёни миқрози дандон гирифта пора пора кунад. аз вай пештар ҳотам хез карда бо асои хурҷин чунон зад ки ғулғулаи садои ӯ то ба тахти Сураё рафт ва он наҳанги саратон аз зарби дасти ҳотам беҳушу ёд аз ин макон гурехта ба дар рафт ва дар қаъри дарьё нопадид шуд. эй забардасти зери дастозор, гарм то кай бимонад ин бозор? ба чӣ кор оядат ҷаҳондорӣ, мурданат беҳ ки мардум озорӣ. алқисса чун соҳиби макон дид ки саратонро тоқати ҳарб намонда гурехта меравад, хост ки аз таъоқуби ӯ рафта захме дар бадани ӯ андозад. ҳотам бонг бар ӯ зада гуфт: эй номурод, акнун ба ӯ чӣ кор дорӣ? минбаъд ба ҷониби макони ту нахоҳад омад. агар ту ӯро меранҷонӣ, ман туро аз ҷон сер хоҳам намуд. ва макони ӯро ба худи ӯ супорида, бо асои хурҷин савор шуда ва ба андак ҳаракат аз қаъри дарьё ба лаби об баромад ва роҳи Мозандаронро гирифта равона шуд. дар арзи роҳ ба ҷое расида дид ки дарахти азиме сар ба фалак кашида ва дар зери он дарахт бинишаст ва озуқаи резае аз миён бароварда танаввул намуд ва бо худ фикр кард ки ба кадом тадбир ҷонвари парӣ ба дасти ман ояд. дар ин ҳин ҷонварон аз чарогоҳи худҳо гашта омаданд ва бо якдигар мегуфтанд ки одамизоде дар ин макон омада нишастааст. ва яке аз онҳо гуфт ки ин одамизодро Ҳотам бини Қаҳлон мегӯянд. яке аз онҳо гуфт: маслиҳат, ин одамизодро чӣ бояд кард? дигаре ҷавоб дод: ин ҷавони некукор аст, нашояд ки аз моён маҳрум гардад. пас ҳамаи ҷонварон ба як ҷо ҷамъ шуданд ва дар назди Ҳотам ба қонуни худҳо саф кашиданд. чун Ҳотам ба сурати ҳар яке мушоҳида мекард ва мегуфт: чӣ қудрати комила аст ки тани эшон ҳамчун товус ба ҳазор ранг метобад ва сари эшон ба монанди сари паризодон аст. он ҷонварон мегуфтанд ки аҷаб Ҳотаме ба хотири дигаре худро бо ин ҳама ранҷҳову меҳнатҳо андохта гаштааст. як одамизоде ба духтари мусаххари ҷоду ошиқ шуда ва он ҷоду ҷуфти моёнро талаб аз ошиқи он духтар кардааст. боз яке аз онҳо гуфт: эй Ҳотам, бинобар аҳде ба макони моён омадӣ? ҳотам гуфт: оре, агар ҷуфти шумоён бо ман ҳамроҳ шавад, аз ҷумлаи эҳсони шумоён хоҳад шуд. ин ҳама ранҷу меҳнати ман зоеъ нахоҳад шуд ва он ошиқи бечора ба муроди худ хоҳад расид. алқисса ҷонварон гуфтанд ки калонтари моён унс нахоҳанд гирифт
як ҷуфт хурдсолро ба ин ҷавонмард бояд дод, ки ба бачагоии хурдсолии эшон унс хоҳад гирифт ва эшон бачагони хурдсолро ба монанди фарзанд тарбият хоҳанд кард. алқисса бо иттифоқи кул як ҷура хурдсол ба ҳотам доданд. ҳотам дуои нек дар ҳаққи онҳо гуфта, бо онҳо видо карда, ҳарду ҷонвари париро бағалкунон ба ҷониби мусаххари ҷоду равона шуд. манзилу мароҳил тай карда, баъд аз чанд вақт ба сари манзили ошиқи толиб дар расид ва он ошиқи бечора рӯҳҳои худро ба қадамҳои ҳотам мемолид. дар ҳол ҳотамро бо ҳамроҳии он ду ҷонвар гирифта дар назди ҷоду бурданд ва ҳотам гуфт: эй бародар, аввал худи шумо рафта биёед, баъд аз он ман хоҳам рафт. дар ҳол он ду ҷонварро бурда дар пеши мусаххар ниҳоданд. мусаххар гуфт: ин кори ту нест, рост бигӯ, ки инҳоро кӣ овардааст? он ҷавон гуфт: эй бузург, инҳоро ҳотам ном ҷавоне овардааст. ва ҳамаи саргузашти ҳотамро дар назди мусаххар як як баён намуд. мусаххар гуфт: акнун муҳраи мори сурхро биёрӣ. ҷавон гуфт: эй бузург, як бор рӯи духтарро бинамой, баъд аз он аз пайи овардани муҳра сай хоҳам намуд. муддати сол аст, ки ин ҳама меҳнатҳо мекашам ва чандин балоҳоро дида ба чандин уқубат як шарти туро ба ҷо овардаам. акнун аз пайи муҳра дар мавъидини балову офат меравам. оё зинда меоям ва ё дар ин роҳи пурофат ҳалок мешавам? намедонам. дар ҳол мусаххар гуфт: эй мулозимон, духтарро биёред, то он ки ошиқи бечора дида аз пайи шарти дуюм равад ва боиси тоқати ин бечора нашавад. дар ин гуфтугӯ буданд, ки мулозимон рафта духтарро хабар доданд. дар ҳол он духтар аз даричаи хонаи зарингор сар бароварда ба ҷониби толиби хеш нигоҳе кард ва гуфт: эй бечора, кӯшиш кун. дар ҳол он ҷавон аз худ рафта ба замин афтод. баъд аз соате оҳи сард аз дили пурдард баркашида гуфт: чандон серӣ надидам. ҷоду гуфт: аҷаб ҷавони бетоқате зоҳир мешавӣ. шарти дуюм ва сеюмро ба ҷой ор, чӣ миқдор хоҳӣ бубин. дар ҳол он ҷавон аз мусаххар рухсат гирифта дар назди ҳотам омад ва ҳамаи шунидагиҳои худро дар пеши ҳотам як як баён намуд. ҳотам гуфт: эй ҷавон, хотири худро ҷамъ дор, ба инояти аллоҳ таоло он муҳраро хоҳам овард. ҳотам макони муҳраро эҳтиётан аз мусаххар пурсида буд. мусаххар гуфта буд, ки он муҳра дар навоҳии кӯҳи қоф аст.